салом алейкум тамошобино ба ҳаводорони канали мо. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, магазини рақами 64, магазини фирмени. инҷода ҳоли ай пеш бибинед шумо ки чӣ чизои зур дора. мо аями даҳани дарш сар мекунем. инҷода айнами чиё сар мекунем ё чином доран ака размери чандан то чанд сумон ҳиҷоб ай 46 то 56 ҳиҷобай нархи ё чандан чанд оптум 250 дона 300 марҳамат. айнаи то сар мешавад туникошон сар мешавад. туникои ҳамаш турецки размерош ай чанд то чанд ай без размер небудастан нақшон чанд айра 170 сомон. ина ва чизои фирмени мегӯян. ина магазин ина чизои турки тоза 170 сомон. туникои без размерни якта ё бепочана тоқана бепочан ин сар мешава айё айё чанд янака иам 170 марҳамат бинен без размерни. ана ҷада жемпрои дароз сар мешава. ина каси мара чанд бор гуфтем жемпрои дароз ина марҳамат иҷа мо ҷоша ёфтем. нархошон чандай то размер чанда дорин ака 220 сомонӣ будастан без размерни то чанд пушора мешавад мисол 60 58 пуш метавонам пушона мира то 52 54 пушора метавонем ки айнамиҷа харидорӣ кунем. инҷода майна шутар гирифтан мегирем. ҳама айнамиё туникои турецкия. ям чизе ки шумо дидестен туникои турецки мегани юро турецки туника расветкош ҳамаш ҳаст. хеле бо пешошон дам гилдоршам ҳастай. барои чӣ ман шуморо савед додестам ки ин магазини фирмени ки ҳастай бо чизош тозатара нисбати дуруни бозор бо тозатара. инаи дарозошо инаи дата туникаи дарозтар айку нисбати инаи кабуд айё 180 сомон туникои жемпри туникои жемпри будастан тоза турки 180 сомон 180 сомон. айна бо мо пешна шумо нишон метам материалиш жемпри будаст аҷоибу зур бо ҳами туникора расветкош ҳами туникои 180 сомон ҳамиё ина бо инаёш варатникдор будааст. варатник доран ҳамаё 180 сомонӣ марҳамат. бо ина барои шумо инаё бо кароткиёшан ҳами туникоана туника жемпри ё кароткиёшан. кароткиёш нарх чандай 160 сомонӣ марҳамат бинед. шумо оста нишон метем инаё кароткиёша марҳамат ҳамаями ҳаст. дар бораи ҷинсовкаро ки ё хай ё зимни нестана асенияна ё мега дар дил хо фасл меширав дастан. нархи ҳамёрам як гап мезадин ака 250 сомонӣ ина марҳамат бинед 250 сомон. ё турки тозана ладияна фирмашон ладияна будааст. то размери чанда дорен айё то размери чанда дорен фурӯшанда ҷога мешавам мега овоз на яке мешнусам. марҳамат бибинед размершон XL қатия ё XL қати размер дорам. касе ки инҷа дастаи харидорон омадан камтарак абзор кардан қимтар мешаванд. харидор шума инҷа аптои магазине аптоя ин бурушон хеле чӣ қати талкадагӣ магазин
хайҷа куртко доранд ва барои курткош мо маълумото додем. Курткошон беҳад бисёр аҷада сар шидаги ай 280 сум то 500 сума куртка даиҷа меёбем шумо. ҷада плашош ҳастанд, ҳамаи плашҳои мехдорам доранд, плашҳои бемехам доранд. обши дар бораи курткаҳо хай мо видео дорем, шумо метавонед ки канали мо тамошо кунед дар бораи курткошон. Главни ма имрӯз барои шумо ҳамин туникошона нишон додам, туникои жемпришона. касе ки дар канал обуна нест марамад обуна шава, касе ки обуна шидагӣ лайка бимона, боқи сарбаланд бошед. Худоҳафиз.